масрур ақдодов аз шаҳри хоруғ акнун имкон пайдо кард лоиҳаи тиҷоратиашро амалӣ кунад. лоиҳаи ӯ дар озмуни беҳтарин бизнес-план мақоми аввалро гирифт. масрур мехоҳад мрамори сунъӣ истеҳсол кунад. бисёр шодам ки мақоми аввалро гирифтам, чунки лоиҳаи арзанда аст. барои мукаммал шуданаш хеле кор кардем. як қисми корҳо анҷом шудааст. фикр мекунам боз сарпарастон пайдо мешаванд то ин нақшаи мо амалӣ шавад. ба барномаи стартап ташаккур мегӯям. ба мисли масрур боз 14 нафари дигар аз тамоми манотиқи тоҷикистон дар ҷанбасти барномаи стартап челленҷ дар гӯшаи амрикоии шаҳри душанбе нақшаҳои тиҷоратии худро муаррифӣ карданд. дар доираи ин лоиҳа дар 7 минтақаи кишвар устодони мактаби тиҷоратии синергия ба ҷавонон нозукиҳои рушди тиҷоратро омӯзонданд. дар натиҷа ҳар кадомаш идеяи худро рӯи коғаз овард ва ба ин озмун пешниҳод кард. ҳайати доварон аз байни онҳо 5 нафарро ғолиб донистанд. идеяи таъсиси сехи коркарди пашам барои занҳои деҳот ки аз ҷониби Шарбонии Вализода аз шаҳри Кӯло пешниҳод шуд, мақоми дуюмро гирифт. дастгирии инҳо барои ҳамон гурӯҳи занҳо аст ки дар давоми 1 сол бояд ки ҳамин барнома дар онҷо амалӣ карда шавад ва ба онҳо ҳамин курсҳо омӯзонда шавад, таҷҳизотҳо пешниҳод карда шавад ва дар ҳамин деҳа дар ҳамин самт корбарӣ карда мешавад. ба ҳайати комиссия он шахсоне буданд ки умуман ба ин чорабинӣ яъне ки ягон даст нагузошта буданд. дар оянда дар охир онҳо фаҳмиданд ки чӣ хел лоиҳаҳо ҳаст ва чӣ хел лоиҳаҳо пешниҳод карда шудааст аз тарафи иштироккунандагон ва ҷойҳои намоёнро ба ҳамон иштироккунандаҳое доданд ки навоварӣ пешниҳод карданд ба соҳибкорӣ. ба ҷуз ғолибон лоиҳаҳои дигар иштирокчиёни озмун аз ҷониби сафорати Амрико, клуби соҳибкорони ҷавонон KMP ва мактаби тиҷоратии синергия ки барномаро сарпарастӣ карданд, дастгирӣ карда шуданд. Итак, туристический портал Дадабоев Аблокафис. Мы точно готовы оплатить ваш хостинг в течение 1 года. И если у вас есть уже конкретный веб-сайт, то купить его для вас. масъулони барнома мегӯянд ҳадаф аз роҳандозии барномаи стартап челленҷ ҷалби ҷавонон ба тиҷорат ва баландбардоштани маърифати тиҷоратии онҳо мебошад. раҳбарияти сафорати Амрико аз муваффақияти барнома истиқбол кард. мутаассифона ман натавонистам муаррифии лоиҳаи ҳар яки шуморо тамошо кунам, вале ба ин нигоҳ накарда аз таваҷҷӯҳ, таассурот, пешниҳод, фикру ақида ва идеяҳои шумо хеле тасхир шудам.